Ин алҳамду лиллаҳи ваҳдаҳ вассалату вассаламу ала ман ла набийя баъда, аммо баъд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Савол: оё шайтони калон падару модар ё ин ки фарзанд ё зан дорад ё на? Бале, бузургтарин шайтон, ки Қуръон дар он ишора кардааст, бародарони азиз, дар сураи Арраҳмон мехонем вақти ояти 15, ки мегӯяд: ва халақал ҷанна мин мариҷин мин нар, яъне ҷинро аз шӯълаи оташ халқ карданд. Ва шайтон низ аз гурӯҳи ҷинҳо аст, яъне шайтон аз оташ офарида шудааст. Ҳамчуноне ки падари мову шумо ҳазрати Одам алайҳиссалом на падар дораду на модар, вақте одам инҳоро надорад, шайтон низ падару модар надорад. Вале ду чиз монд: зан ё ин ки фарзанд дорад, яъне шайтон зан ё фарзанд дорад. Ҳазрати Имом Шаъбӣ, ки аз бузургтарин тобеин буданд, шахсе пурсид, ки оё шайтон ҳамсар дорад? Ҳазрати Имом Шаъбӣ раҳматуллоҳи алайҳ дар ҷавобаш фармуд, ки ростӣ ман дар тӯи шайтон даъват нашуда будам, ки бидонам ҳамсар дорад ё ин ки надорад. Лекин Қуръони Карим ҳамин қадар ишора дорад, ки шайтон фарзанд дорад. Худованд дар сураи Каҳф ояти 50 мефармояд: аъузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим, афататтахизунаҳу ва зурриятаҳу авлияа мин дуни ва ҳум лакум адуввун биъса лиззолимина бадало. Оё шумо шайтонро ва фарзандҳояшро дӯст мегиред ба ҷои ман, дар ҳоле ки ҳамаи онҳо душмани ошкорои шумо ҳастанд? Аз ин оят фаҳмида мешавад, ки шайтон фарзанд дорад. Аммо фарзандон чӣ гуна ба дунё меоянд, олимҳо дар ин ихтилоф доранд. Баъзеҳо мегӯянд, ки вақте ки фарзанд дошта бошад, зан ҳам дорад. Баъзеҳои дигар мегӯяд, ки фарзанддор шудани шайтон аз ҳисоби ҳамсараш нест, аз ҳисоби тухмгузорӣ аст, яъне шайтон тухм мегузоштааст. Ва дар ин ки чӣ гуна тухм мегузорад, дар аҳодис ишора ба ҳамин шудааст. Ва уламо ин ҳадисро саҳеҳ қарор доданд, ки ҷои тухмгузории шайтон барои таваллуди фарзанд бозорҳо мебошад. Барои ҳамин Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки аҳаббу билоди илаллоҳи масаҷидуҳа ва абғазул билади илаллоҳи асвоқуҳа, яъне дӯстдоштатарин ҷойҳо дар назди Аллоҳи Мутаол масҷидҳо ҳастанд ва бадтарин ҷойҳо дар назди Худо бозорҳо ҳаст, ки як сабаби ами бадтарин буданаш чи аст? Ҷои тухмгузории шайтон аст. Ва сабаби дигараш ҷои фанду фиреб, ҷои дурӯғгӯӣ, ҷои қасами дурӯғ хӯрдан аст. Аз ин лиҳоз ин бозорҳоро Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам бадтарин ҷойҳо қарор доданд. Ва инсон безарурат аз бозор рафтан парҳез кунад, ин беҳтарин аст. Ва саллаллоҳу таала ала хайри халқиҳи Муҳаммадин ва олиҳи ва асҳобиҳи аҷмаин бираҳматика я арҳамар роҳимин. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракотуҳ. То видеои оянда Худо ёру нигаҳдори шумо. Ин алҳамдулиллаҳ.